нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. барои сафед кардани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, барои дандонро пломба мондан, ба ин рақамҳо дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. бародарони тоҷики мо дар хизмати шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорубон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунен ва аз хабари нав шуморам огоҳ бошен. чихеле ки медонем, чанд рӯз пеш видео кардем ва қайд кардем ки ҳар касе ки хабарҳои бардуруғ оиди хизмати ҳарбӣ ё наворҳои аблавара дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунад, вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба парлумон пешниҳод кард ки дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тағйирот ва иловаҳо ворид карда шаваду ҷазо нисбати ин гуна шахсон пешбинӣ шавад. як чиза ба ҳаматон тавсия метиҳем, тамошобинони азиз, касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки депортатсияшон ба Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, ин ҳами рақамҳо дар ватсапашда муроҷиат кунен, проверка мекунад. маълумоти пураша имрӯз ба шумо мефаҳмонам. вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурӣ тағйирот пешниҳод кардааст. муҷозот барои шахсони воқеӣ, ҷарима ба андозаи аз 20 то 40 нишондиҳанда, яъне ки аз 1280 сомон то 1560 сомон, ё ки ҳабси маъмурӣ аз муҳлати 10 то 15 шабонарӯз пешниҳод гардидааст ва барои шахсони ҳуқуқӣ бошад ҷарима аз 200 то 250 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне ки аз 12600 сомон то 16000 сомонӣ ҷарима пешниҳод мешавад. барои шахсони ҳуқуқӣ, ҳар касе ки ба ин гуна кирдорҳо даст мезанад, яъне ки дар мавриди хизмати ҳарбӣ хабарҳои бардуруғ паҳн мекунад ё ки наворҳое ки ҷавононро ба хизмат даъват мекунанд, ҳамвора дар интернет мепартоянд. ҳамин кирдорҳо агар ба миён ки биёянд, мутобиқи маълумотҳои додаи мо ҷазои маъмурӣ пешбинӣ мегардад. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.